салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо дарси ҳафтумро меомӯзем ки ин мавзӯъ ба графики функсияи y баробари ax квадрат ҷамъи n ва y баробари a зарби дар дохили қавс x минуси m дар квадрат бахшида шудааст ки дар ин ҷо n ва m ададҳо мебошанд. Биёед дар аввал қисми назариявии мавзӯъро омӯзем. Графики функсияи y баробари f аз x ҷамъи n ро аз графики функсияи y баробари f аз x дар натиҷаи қад-қади тири y ба боло n воҳид ҳангоми n калон аз 0 будан ва ба поён минуси n воҳид агар n хурд аз 0 бошад параллел кӯчонидан ҳосил кардан мумкин аст. Кӯтоҳ карда гӯем, агар n мусбат бошад, ҳамаи нуқтаҳое ки дар графики функсияи y баробари f аз x ҳосил шуд, нисбат ба тири oy n воҳид кӯчонида мешавад ва ҳангоми n хурд аз 0 будан ҳамаи нуқтаҳои графики функсия ба поён n воҳид кӯчонида мешавад ки инро усули параллел кӯчонии графики функсияҳо меноманд. Графики функсияи y баробари f аз x минуси m ро аз графики функсияи y баробари f аз x дар натиҷаи қад-қади тири x ба тарафи рост m воҳид агар m калон аз 0 бошад ё ба тарафи чап m воҳид агар m хурд аз 0 бошад параллел кӯчонидан ҳосил кардан мумкин аст. Графики функсияи y баробар f аз x минуси m ҷамъи n ро аз ду графики функсияи y баробари f аз x бо ёрии ду параллел кӯчонии мувофиқ ҳосил кардан мумкин аст. Анакун ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта мисолҳоро ё ин ки мавзӯъро мустаҳкам мекунем. Мисоли якумро дида мебароем. Дар шарти мисоли якум чунин омадааст: графики ҳар як функсияро бо таври схема тасвир намоед, қуллаи парабола ва самтҳои шохаи онро нишон накунед. Биёед шурӯъ мекунем ба ҳалли ин мисол. Мисоли якум. Дар мисоли якум чунин омадааст: y баробар 1 тақсими 2 x квадрат. Аз рӯи ин графики функсия ду графикро бояд сохт. y баробар 1 тақсими 2 x квадрат ҷамъи 2 ва y баробар 1 тақсими 2 x квадрат минуси 2. Мо бояд графики ин функсияҳоро бо воситаи хосиятҳое ки ҳамроҳи шумо номбар кардем бояд иҷро кунем. Графики функсияро бо таври схематикӣ иҷро менамоем. ҳал менависем. тири ҳамвориро тасвир мекунем ва дар он графики функсияҳоро ҳар се функсияҳоро месозем. x ва y дар ин ҷо 0. Бигузор y баробари 1 тақсими 2 x квадратро графикашро бо тарзи схематикӣ чунин месозем. ҳангоми ба ҷои қимати x 0 гузоштан ба мо 0 ҳосил мешавад, ба ҷои қимати x 1 гузоштан 0,5 ҳосил мешавад ва ба ҷои минус 1 гузоштан боз 0,5. ҳангоми x ба 2 баробар будан 2 квадрат 4, 4ро ба 2 тақсим кунем 2 ҳосил мешавад. Бар ин ҷо нуқта мегузорем ва ҳангоми минуси 2 будан мувофиқан қимати он ба 2 баробар аст. Графики функсияро ҳосил кардем ки парабола аст, нисбат ба тири ox кушода шуда номида мешавад ин парабола. Анакнун барои сохтани графики функсияи ки бо формулаи y баробар 1 тақсими 2 x квадрат ҷамъи 2 ҳосил дода шудааст, ҳамаи нуқтаҳоро қад-қади тири oy нисбат ба тири oy ба боло равона месозем. ҳамаи нуқтаҳо ду воҳидӣ ба боло кӯчонда мешаванд ва график чунин намудро дорад. Яъне ки дар натиҷа тири x дар ин ҷо ҳисоб мешавад ва нуқтаи ибтидо яъне ки қуллаи парабола ин нуқта ҳисобида мешавад. x баробари 1 будан 1 воҳид ба боло кӯчонда мешавад ки он ба ин нуқта мувофиқ меояд ва ҳангоми x ба 2 баробар будан қимати адади он ба адади 2 баробар мешавад ки онро мувофиқан чунин нишон медиҳем. Анакун ин нуқтаҳоро пайваст намуда графикро ҳосил кардем ки ин график бо воситаи графики функсияи
y баробари 1 тақсими 2x квадрат ки ҳамаи нуқтаҳои он нисбат ба тири oy ду воҳид кӯчонида ҳосил карда шуд. Анакун графики функсияи y баробари 1 тақсими 2x квадрат минуси 2-ро месозем ки аз графики функсияи y баробари 1 тақсими 2x квадрат ҳосил шуда ҳамаи нуқтаҳо ба поён равона карда мешаванд. Яъне ду воҳид ба поён ҳангоми равона кардан минуси 1 минуси 2 пас қуллаи парабола ин нуқта ба ҳисоб меравад. дар инҷо x3 мегузорем ва қулла ин тараф мешавад. Пас нуқтае ки дар инҷо буд мо ду воҳид ба поён мекӯчонем, як воҳид ду воҳид дар инҷо нуқта мегузорем ва ин нуқтаро низ ба ду воҳид ба поён фароварда нуқтаи 0,5 ба поён равона карда мешавад ва аз инҷо низ ду воҳид мекӯчонем, як воҳид ду воҳид ба ин нуқта пайдо мекунем ва айнан симметри ин нуқтаро низ ифода карда графики функсияи y баробари 1 тақсими 2 x квадрат минуси 2-ро ҳосил кардем ки бо ранги зард тасвир карда шудааст. Ин аст мисоли якум ки ҳамроҳи шумо пурра мо бо воситаи параллелкӯчонӣ графики функсияро дида баромадем. Анакун биёед графики функсияи дигарро дида бароем. Бо ёрии қолиби параболаи y баробари x квадрат графики ин функсияҳоро созед. Бигзор функсия бо воситаи y баробар x квадрат, яъне ки функсияи y баробари x квадратро истифода бурда функсияи y баробар x квадрат минуси 1 ва ба y баробар дар дохили қавс x минус 1 дар квадратро бояд сохт. Барои сохтани графики ин функсия чӣ хеле ки маълум аст, мо аввал параболаро дар тири координатӣ дар ҳамвории координатӣ тасвир карда мувофиқан аз рӯи тасвир кардани парабола графики функсияи y баробари x квадрат минус 1 ва дар дохили қавс квадрати x минус 1-ро тасвир кунем. Биёед онҳоро дар поён чунин тасвир карда нишон диҳем. Бигузор графики функсияи ки ба мо талаб карда шудааст параболаро дар аввал тасвир кунем. 0 0 ҳангоми ба ҷои x0 гузоштан қимати 0-ро ҳосил мекунем, ҳангоми x ба 1 будан 1 ҳосил мешавад ва ҳангоми минуси 1 будан қимати он y ба 1 баробар аст. Қимати 2-ро низ додан мумкин аст. 2-ро ба ҷои x гузорем 4 ҳосил мешавад. 1 2 3 4 нуқтаро ба инҷо мегузорем ва ҳангоми минуси 2 баробар будан 1 2 3 4 симметри ҳосил мешавад. Пас ин нуқтаҳоро пайваст намуда параболаро ҳосил мекунем. аз анаҳами параболае ки мо ҳосил кардем ё қолиби ҳосил карда графики функсияи y баробар x квадрат минус 1-ро бо ранги сабз нишон медиҳем. Чӣ хеле ки дар таърифҳои боло маълум аст, ҳамаи нуқтаҳо қатқади тири ox ё ин ки қатқади тири oy ҳам мегӯянд нисбат ба тири oy фароварда мешавад. Яъне тири ox аз ин ҷо мегузарад. Яъне ҳамаи нуқтаҳоро мо як воҳидӣ мефарорем. Пас ибтидои координати он минус 1 ба ҳисоб меравад. қимати 1-ро як воҳид кӯчонем ба 1 мегузорем ва минус 1 айнан ҳамин хела, айнан ҳамин тавр. Нуқтаи 4 бошад, як воҳид кӯчонида шуда ба 3 баробар мешавад. 1 2 3 ва қимати мувофиқи он баробар аст ба 3 ва ин нуқтаҳоро ҳангоми пайваст кардан мо графики функсияро ҳосил кардем ки ин график y баробар x квадрат минус 1 ҳосил шуд. ё ин ки гуфтам мумкин аст ки ин графики функсия бо воситаи парабола ҳосил шуд ки ҳамаи нуқтаҳои он як воҳидӣ параллел кӯчонида шуд. Ана акнун графики функсияи y баробари x квадрат минус 1-ро ҳамроҳи шумо тасвир мекунем. Чӣ хеле ки маълум аст, ҳангоми x минуси m дар квадрат баробар будан ҳамаи нуқтаҳо дар ин ҷо m калон аз 0 аст ба тарафи рост кӯчонида мешавад. Пас
ҳамин нуқтае ки дар ин ҷо маълум аст як воҳид нисбат ба тири OX кӯчонда мешавад. яъне ки тири OX ё ин ки OY, тири OY дар ин ҷо ин тир мебошад, як ин ибтидои координата, пас нуқтаи якро ба ин ҷо мекӯчонем, минус якро ба ин тараф мекӯчонем, ҳамин нуқтаҳо як воҳид нисбат ба тири OX кӯчонда мешаванд ва дар натиҷа графики функсия чунин мешавад. Пайваст мекунем ва графики функсияи ки ба мо талаб карда шудааст ҳосил кардем, ки ин тарзи графикро тарзи графики параллелкӯчонӣ меноманд, ки ба мо талаб карда шуда буд графики ин функсияро бо воситаи параллелкӯчонӣ ё ин ки табдилдиҳӣ созем. биёед мисоли сеюмро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чунин аст: графики функсия дар кадом чореки координатӣ воқеъ аст, мо бояд нишон диҳем. бигзор мисоли сеюм чунин дода шуда бошад: y баробар минуси 6x квадрат ҷамъи 8. барои муайян кардани дар кадом чоряк хобидани ин функсия дар тирҳои координатӣ мо бояд мантиқан фикр кунем ва ба ин савол ҷавоб диҳем. ҳал: дар ин ҷо y баробар минуси 6x квадрат ҷамъи 8 оварда шудааст, ки графики ин функсия шохаҳои парабола ба поён равона карда шудааст. 6 воҳид ин график нисбат ба тири OY фишурда шуда ба 8 воҳид ба боло равона карда шудааст, ки қуллаи парабола дар чорякҳои якум ва дуюм воқеъ аст. яъне ки ба мо талаб карда шуда буд ки қуллаи парабола дар кадом чоряк ҷойгир аст. пас мо гуфта метавонем ки қуллаи парабола ё ин ки графики функсия дар чорякҳои якум ва дуюм ҷойгир мешавад, ки ин ҳалли ин мисол ба ҳисоб меравад. мисоли дигарро дида мебароем. графики ин функсияҳоро ба таври схема тасвир кунед. бигзор функсияи дигар дода шудааст. мо графики ин функсияро бо воситаи схематикӣ месозем. y баробар 1 тақсими 2 зарби x минуси 2 дар дараҷаи 2 ҷамъи 1. талаб карда мешавад ки графики ин функсияро созем. барои сохтани графики функсия мо тарзи схематикиро истифода мебарем. менависем ҳал: тирҳои координатиро мувофиқан месозем, ки он мувофиқан чунин аст: тири x ва y-ро қайд мекунем. дар ин ҷо графики функсия бо воситаи, яъне ки ин график аз графики функсия 1 тақсими 2 x квадрат пайдо мешавад, ки нуқтаҳои он нисбат ба тири OX 2 воҳид кӯчонда, нисбат ба тири OY 1 воҳид кӯчонда шудаанд. графики функсия y баробари 1 тақсими 2 x квадратро месозем. бо воситаи қалами сиёҳ месозем. 0ро ба ҷои x гузошта 0 меёбем, 1ро гузорем 0,5 ҳосил мешавад, минус 1ро гузорем боз 0,5 ҳосил мешавад. ҳангоми x ба 2 баробар будан қимати функсия ба 2 низ баробар мешавад. 2ро дар ин ҷо қайд мекунем, минуси 2 бошад 2 ҳосил мешавад ва графики ин функсияро ҳосил мекунем. графики ин функсия чунин аст. графикро мо сохтем, ки графики функсияи y баробар 1 тақсими 2 x квадрат ба ҳисоб меравад. анакун чӣ хеле ки маълум аст, графики функсияи y баробар x минуси 2 дар квадратро ҳосил мекунем, ки графики ин функсия бо воситаи параллелкӯчонии тири OX 2 воҳид ба ҳисоб меравад. яъне нуқтаи 0ро 2 воҳид кӯчонем ба ин ҷо, пас ибтидои он 2 ба ҳисоб меравад. ҳар як нуқтаҳоро мо 2 воҳид мекӯчонем. аз ин ҷо мешурем 1 воҳид, 2 воҳид дар ин ҷо нуқта мегузорем. аз
قیمت x minus 1 y به 0.5 برابر است 1 واحد 2 واحد در اینجا نقطه میگذاریم و موافقاً قیمت 2 را نیز 2 واحد میکشانیم از اینجا 1 واحد 2 واحد در اینجا نقطه میگذاریم و در نهایی باشد نقطه را به اینجا میگذاریم و گرافیک فونکسیون را چنین تصویر میکنیم. این گرافیک فونکسیون y برابر 1 تقسیم 2 ضرب x مینوس 2 در درجه 2 به حساب می رود. اکنون برای اون که گرافیک فونکسیونی که به ما طلب کرده شده بود پلس 1 رو ما حاصل کنیم، همه نقطه‌ای که با واسطه رنگ سبز اشاره کرده شده بود یک واحد که در اینجا شما میبینید یک واحد زیاد کنیم، یعنی که یک واحد پارالل نسبت به تیر OY آنها رو میکشانیم. یعنی در نتیجه تیر OX از اینجا میگذارد، یعنی نقطه 2 رو در نقطه 2 بوده یک واحد میکشانیم، 0.5 رو نیز یک واحد میکشانیم، یک واحد و در نتیجه گرافیک فونکسیون ما چنین نمود رو میگیرد. این بود گرافیک فونکسیون y برابر که با واسطه رنگ سرخ اشاره کرده شده است y برابر 1 تقسیم 2 ضرب در داخل قوس x مینوس 2 در کوادرات جمع 1. اکنون برای مستحکم کردن موضوع امروزه به شما یک چند مثال ها برای کارهای مستقلانه سپارده می شود که آنها را در پایان می بینید. با همین موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.